Радиои Паём, садои ҷадид дар фазои иттилоот. Оғози пахши барномаҳо аз 8 феврал. Насби замимаи нави Радиои Паём дар Apple ва Android барои телефонҳои ҳамроҳ ва лавҳаҳои электронӣ, планшет ба шумо имкон медиҳад, ки 24 соат тозатарину дақиқтарин хабарҳо, таҳлилҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ, барномаҳои диниву фарҳангӣ, қиссаҳои ҷолибу шуниданӣ, гуфтугӯҳои мустақим бо сиёсатмадорон, коршиносон ва зиёиёнро бишнавед. Бо мо бошед. Радиои Паём, ҳамсафар ба сӯи зиндагии беҳтар. Дар тамоми дунё рӯи расонаи интернетӣ радиопаём нуқта нет.